тайван як ҷазираест аз чашми чин дур уфтода, вале ба он наздик. дар ин ҷазира чиниҳо умр ба сар мебаранд. сукунат дар ин ҷазира аз 6000 сол қабл оғоз шуда буд. ин ҷазира 36000 километр масоҳат дорад. дар осиё ҷой дорад, дар осиёи шарқӣ. шарқи ин ҷазира аз ғарби он фарқ мекунад. ғарби он ҳамвор ва барои кишту кор хеле хуб аст ва шарқи он кӯҳсор аст. тӯфонҳои уқёнусӣ ҳам ба он таъсир мекунанд. ҳамин буд ки тамаддуни тайвани қадим аз ин ҷо, яъне аз қисмати ғарбии ҷазира оғоз мешавад. қисми шарқ он кӯҳсорҳои баланд ғарбро муҳофизат мекунад. аз кишвари чин то ин ҷазира ҳамагӣ 160 километр аст. он қадар дур нест. инҳо яъне мардумони тайван, ҷазираи тайван, ҳамон тамаддуне ки аз чини бостон оварда буданд, ҳифз карданд. ин ҷазира 6 то ришта кӯҳҳо дорад. ҳамин аст ки зилзила дар ин ҷо зиёд мешавад. гарчанде ки ин ҷазира он қадар вусъати калон надорад, аммо аҳолии он то 24 миллион нафар мерасанд. соли 1930 ин ҷазираро ҷопониҳо ишғол мекунанд. дар қисмати кӯҳистонии ин ҷазира ҷангалзорҳо зиёд буданд. дарахтони ин ҷангалҳоро ҷопониҳо барои чӯб тахриб мекунанд. баъд аз ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ки ҷопон шикаст мехӯрад, ин ҷазира дасти амрикоиҳо меафтад. то соли 1683 ин ҷазира дар тобеъати чин набудааст. пас аз он тобеъати чинро мегирад. хонадони чинӣ ин ҷазираро ба тобеъати худ медарорад. бояд дар ин ҷо саволгузорӣ кунем, чаро то ин вақт ин ҷазираро нагирифтанд. онҳо фикр мекарданд, ин ҷазира танҳо ҷазираи кишоварзист ва мо дар чин ҳамчунин заминҳоро дорем. ин ки аз мо дур афтодааст, барои чӣ ба он ҷо равем? соли 1895 вақте ки ҷопониҳо мехоҳанд шарқи осиёро ба тасарруфи худ дароранд, бо артиши пурқудрати худ дар навбати аввал ин ҷазираро тайванро фатҳ мекунанд. таи 50 соле ки ин ҷазира зери султаи ҷопониҳо буд, 20% ҷангалҳои анбӯҳи он нобуд мегарданд. имрӯз агар ба сиёсатҳои ҷаҳонӣ назар кунем, тайван дар сиёсатҳои ҷаҳонии худ ҳампаймони иёлоти муттаҳидаи амрико аст, на чин.